футболбози аргентинӣ бошгоҳи ювентуси шаҳри турин Гонсало Игуаин нигоҳ накарда ба оне ки тамоми ҳайати дастааш дар карантин қарор дорад, хост Италияро тарк кунад, аммо муваффақ нашуд. Игуаин мехост ба ватанаш Аргентина баргардад, то ки аз таҳдиди вируси корона халос шавад. Чуноне ки журналист Николас Скира хабар медиҳад, Гонсало Игуаинро кормандони фурудгоҳ ҳангоми сафар боздоштанд ва ӯ гуфт ки аз ташхиси пурраи тиббӣ гузаштааст ва натиҷа мусбит баромадааст, яъне Игуаин ба ин вирус мубтало нашудааст. Ба ин нигоҳ накарда ӯро иҷозати баромадан аз Италияро надоданд. дар бораи қаҳрамониву маҳорати баланди Роналдо борҳо гуфтаанду мегӯянд, воқеан ӯ сазовори ҳама ситоишу тавсиф аст, чаро ки дар олами футбол чандин рекордҳои нав гузоштааст. Шояд огоҳ ҳастед, вале мо бори дигар бароятон хотиррасон мекунем, ки Роналдо ягона бозингаре ба ҳисоб меравад, ки дар таърихи Лигаи Чемпионҳо дар ҳайати ду даста Реал Мадрид ва Манчестер Юнайтед ба гирифтани тӯби тиллоӣ ва кафши тиллоӣ сазовор шудааст, ки ин беҳтарин нишондод дар олами футбол ба ҳисоб меравад. Озилро мо хуб мешиносем, ҳамдастаи собиқи Роналдо, ки айни ҳол дар бошгоҳи Арсенали Лондон бозӣ мекунад. Озил як омури бисёр аҷиб дорад, ки онро касе такрор накардааст. ӯ ягона футболбозе дар таърих ба ҳисоб меравад, ки дар Бундеслига, Ла Лига, Премер-лигаи Англия, Лигаи Чемпионҳо, Лигаи Аврупо, Чемпионати ҷаҳон ва Чемпионати Аврупо аз ҳама зиёдтар партовҳои головарро анҷом додааст. дар ин баробар рӯзи гузашта Месуд Озил қайд намуд, ки мо бояд ба ҳамаи табибон ва он нафароне ки бар зидди коронавирус мубориза мебаранд ташаккур гӯем. бошгоҳи Барселонаро аз Реал Мадрид як гол ҷудо мекунад. шояд шумо ба фикр кардан фурӯ рафтед, ки дар кадом мусобиқа як гол. дар таърихи Ла Лигаи Испания ин дастаҳо ба задани 6000 голӣ даст ёфтанд. аниқтараш Реал Мадрид ба задани 6152 гол, Барселона бошад ба задани 1651 гол даст ёфтааст. танҳо аз Реал як гол камтар. сармураббии дастаи Арсенали Лондон Микел Артетаро, ки чанде пеш сомонаҳо дар мавриди коронавирус шуданаш ҳарф мезаданд, имрӯз солиму бардам мебинем ва ба қавле дар ким куҷоҳо бо ҳамсараш истироҳат дорад.